ҳамада салом дӯстон. имрӯз ман барои шумо хабари беҳтаринро овардам. бисёри мухлисони футбол мехостанд ки ду бозингари беҳтарини ҷаҳон Лионел Месси ва Криштиану Роналдо дар як даста бозӣ кунанд. ҳатто шумо тасаввурам намекардед ки ин бозӣ дар тобистон рух медиҳад. аммо пеш аз ҳама инро фаҳмодан мехоҳам ба шумо хотиррасон кунам ки ин видео бо ёрии 1xbet сохта шудааст. коэффициентҳои баланд, бонусҳои гуногунро шумо танҳо аз ин ҷо меёбед. махсусан барои подписчикони канали 11 бозингар 1xbet бо промокоди гайруф барои одамони нав то 6000 рубл бонус пешниҳод мекунад дар якум депозити кардагиатон. дар ссилкаи комментария будагӣ даромада бо 1xbet ғолиб бароед. дӯстон, як хеле шумо фикр кардед ки оё Роналдо ин тобистон Ювентусро тарк карда ба назди Месси меравад ё ин ки Месси дастаашро тарк мекунад? биёед ҳаққонӣ гап мезанем. дар айни ҳол вақте нест ки ин ду бозингар дастаҳояшонро иваз намоянд, аммо ин маънои онро надорад ки мо шумо ин бозиро намебинем. не, ба наздики як бозиро мебинем ки ҳар дуи бозингар дар як даста бозӣ мекунанд. бале, гап дар бораи бозии хайравӣ меравад ки инро компанияи туркии Беко ташкил мекунад ва ин компания яке аз спонсорҳои дастаи каталонӣ мебошад. чхеле ки хабар медиҳад сомонаи Мундо Депортиво ба ғайр аз Месси ва Роналдо дар ин бозӣ иштирок мекунад Неймар, Лука Модрич, Жерар Пике, Ҷан-Луиҷи Буфон, Самир Насрӣ, Антуан Гризман, Пол Погба, Муҳаммад Салаҳ ва экс-бозингарон Роналдиньо, Карлос Пуёл, Самуэл Этуо, Терри Анри ва Рио Фердинанд. ин бозӣ дар аввалои моҳи август мегузарад ва дар айни ҳол ҳалли ташкили масъалаҳои ин бозиро идdia истодаанд. онҳо нақша доранд ки ин бозӣ дар майдони Барселона Камп Nou гузарад ва ҳамаи даромадҳои аз бозӣ ба хайрия дода мешавад. дӯстон, ин ҳам хеле гапу чап. мо шумо интизор мешавем ки ин бозии хайравӣ тез сар шавад ва бозии Месси ва Роналдоро дар як даста бинем. ва бале дӯстон, на он қадар пеш экс-бозингари Англия Давид Бекхэм ки дастаи худро бо номи Интер Майами дар Иттиҳоди Муттаҳидаи Амрико ташкил додааст, ба Месси ва Роналдо пешниҳод кард ки ба дастаи ӯ гузарам пеш аз карьерашонро ба охир расондам. барои ҳамин дар оянда умед ҳаст ки мо ин ду легендаи футболро дар як даста мебинем. шумо чӣ дӯстон? дар кадом даста мехоҳед ки ин ду бозингар якҷоя бозӣ кунанд? ҳатман фикри худо дар таи комментария ин видео нависед. лайк мон агар хоҳӣ бозиеро бинӣ ки Месси ва Роналдо дар як даста бошанд ва ҳатман дар канал обуна шавед агар то ҳол ин корро накарда бошед ки аз хабарҳои муҳим ва шавқовари футбол хафо намонед. видеои нав ба наздикӣ мебарояд. ҳамада раҳмати калон ки ин видеоро то охириша тамошо кардед ва ба ҳама хайр.